ассалому алайкум ҳаводорони иззатманд ва тамошобинони ҳамешагии барномаи шабакаи Баҳористон. ин даври аввал ва шумораи дуюми барномаи донишвар аст. манзури шумо тамошобинони азиз, ёдрас мешавем ки барномаи мо хуб барномаи зеҳнӣ аст ва шумо метавонед сатҳи дониши худро бисанҷед. ва тамошобинони азиз, даври аввал аз 9 барнома иборат аст, даври дуюм аз 3 барнома ва дар даври охир дӯстони азиз мо ғолибони ҷои якум, дуюм ва сеюмро муайян мекунем. ин лаҳза мехоҳем иштирокчиёни навбатиро ба саҳна даъват кунем. таваҷҷӯҳ. иштирокчии таҳти рақами 1 Мафтунаи Мирзомуддин. маромад. иштирокчии таҳти рақами 2 Нуруддин Камолов. ва иштирокчии таҳти рақами 3 Малика Давлатзода. маромад. хуш омадед ба барномаи навбатии донишвар. хуш бошед. ташаккур барои иштирокатон, ҷавони сипос барои омаданатон ва бинандагони азиз, ёдрас мешавем ки иштирокчиёни навбатии барномаи донишвар хонандагони литсеи донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҳастанд. ва ман бовар дорам ки албатта саволҳое ки мо барои иштирокчиён пешниҳод менамоем, шумо низ дар баробари иштирокчиён ба саволҳои мо ҷавоб хоҳем гуфт. ва инак тамошобинони азиз, мо пеш аз пешниҳоди саволҳо ба иштирокчиён биёед аз онҳо суол мекунем ки ин барномаро ягон бор дидан ё на. ягон маротиба ин барномаи донишвар шумо дидед? Не. Надидед ягон маротиба. шумо омода ҳастед барои посух гуфтан ба саволҳо? бале. ташаккур барои шумо. тамошобинони азиз, саволҳои аввал ба иштирокчии таҳти рақами 1 пешниҳод мешавад ва ёдрас мешавем ки мо ба ҳар як иштирокчӣ 5 савол пешниҳод мекунем ва ҳар саволи мо 3 вариант дорад. иштирокчии таҳти рақами 1 омода ҳастед шумо? бале, ман омодаам. саломат бошед. таваҷҷӯҳ ба савол. саволи аввал барои шумо пешниҳод мешавад ва чунин аст. дар Фаронса як гурӯҳ одамоне ҳастанд ки либоси ягона намепӯшанд. онҳо либоси оддӣ доранд. то соли 1983 қоидаи пӯшидани либоси ягона дар ин мамлакат барои ҳамон нафарон ҷорӣ буд. шуруъ аз соли 1983 ин қоида бекор карда шуд. мо киҳоро дар назар дорем? киҳо ҳастанд нафарое ки бояд либоси ягона дошта бошанд, аммо надоранд? а. зиндониён, варианти б. духтурон, ва варианти дигар пешхизматҳо. ба фикри ман пешхизматҳо мебошад. ба фикри шумо пешхизматҳо. пешхизмат. саломат бошед. саволи дигар барои шумо пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ ба савол. аксарияти кишварҳои ҷаҳон барои додани шиноснома яке аз 4 рангро истифода мебаранд. 2 ранги он сурх ва кабуд аст. 2 ранги дигараш кадом рангҳо ҳастанд ба фикри шумо? а. ранги зард ва сиёҳ, варианти дигар сиёҳ ва сабз ва варианти баъдӣ зард ва сабз. зард ва сабз. зард ва сабз ба андешаи шумо. саволи дигар бароятон пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ ба савол. 76% ветнамиҳо яке аз 6 насаби маъмултарин дар ин кишварро доранд. 38% аҳолии ин кишвар насабашон як аст. ин кадом насаб аст? таваҷҷӯҳ ба вариантҳо. а. нугуен, варианти дигар масасун ва варианти охирон какане. ба фикри ман масасун. ба фикри шумо масасун. саломат бошед. ташаккур барои шумо. саволи дигар. дар Бейрут, пойтахти Лубнон, биное мавҷуд аст. ин бино дар тамоми Лубнон бориктарин ба ҳисоб меравад. чунин ном доштани он дар натиҷаи баҳси 2 бародар ки як порча заминро мерос гирифта буданд пайдо шудааст. хуб, медонед ки мерос аз ки гирифта мешавад? мерос аз хонаи падарӣ. ва ҳамин бино як ном дорад. чӣ ном дорад бино? а. меросӣ, варианти дигар шикоят ва варианти охирон доимӣ. як ном дорад ҳамин бино. чӣ ном аст ҳамон? меросӣ, шикоят, доимӣ. шояд шикоят бошад. шояд шикоят бошад ба андешаи шумо. ташаккур. ва саволи охирон барои шумо пешниҳод мешавад ва ман бовар дорам ки албатта ҷавобҳои дурустро барои мо шояд ҷавоби дурустро пайдо кунед. соли 1993 аз ҷониби Род Стюарт дар соҳили Капагабана дар Рио Жанейрои Бразилия консерти ройгон нишон дода шуд.
шумораи тамошобинон то андозае зиёд буд ки то ҳол ин ҳолат такрор нашудааст дар ягон барномаи консертӣ. ин бино чӣ ном дорад? таваҷҷӯҳ ба вариантҳо. савола фаҳмидед? тақрибан 2 миллион нафар, варианти дигар тақрибан 3,5 миллион нафар ва варианти охирон зиёда аз 4 миллион нафар. зиёда аз 4 нафар. 4 миллион нафар. 4 миллион нафар. зиёда аз 4 миллион нафар ба анишаи шумо. иваз намекунед ҷавоб. Не, барои ки ин консерти ройгон буд, тамоми аҳолии мамлакат ба консерти ройгон омаданд. тамоми аҳолии мамлакат не, шояд қисман. Бале. Саломат бошед. Ташаккур барои шумо. тамошобинони азиз, мо 5 савол пешниҳод намудем ба иштирокчии таҳти рақами 1 ва ман бовар дорам ки ҷавобҳои дурустро барои мо пешниҳод намуданд, аммо ман ҳеҷ чиз гуфта наметавонам ва ман баъд аз чанд лаҳза ҷавобҳоро хоҳам гуфт ва мебинем ки чанд ҷавоби дуруст доштанд. саволи аввал барои шумо пешниҳод шуд. мо гуфтем ки дар Фаронса як гурӯҳ одамоне ҳастанд ки либоси ягона намепӯшанд. онҳо либоси оддӣ доранд. то соли 1983 қоидаи пӯшидани либоси ягона дар ин мамлакат барои ҳамон нафарон ҷорӣ буд. ва гуфтем ки шуруъ аз соли 1983 ин қоида бекор карда шуд. мо чиро, яъне киҳоро дар назар дорем гуфтем. шумо интихоб кардед пешхизматҳо. дуруст аст? пешхизматҳоро интихоб кардед шумо. ва ин ҷавобатон комилан нодуруст аст. ҷавоби дуруст зиндониён буд. зиндониён. саволи дигар барои шумо пешниҳод шуд ва савол чунин буд. аксарияти кишварҳои ҷаҳон барои додани шиноснома яке аз 4 рангро истифода мебаранд. 2 ранги он сурх кабуд аст. ва мо гуфтем ки 2 ранги дигар кадом рангҳо ҳастанд ва шумо интихоб намудед зард ва сабз. ин ҷавобатон низ мутаассифона нодуруст буд. саволи баъдӣ барои шумо пешниҳод шуд ва мо гуфтем ки 76% ветнамиҳо яке аз 6 насаби маъмултарин дар ин кишварро доранд. ва ин танҳо як маълумот буд ва савол чунин буд ки 38% аҳолии ин кишвар насабашон як аст. ва мо гуфтем ки чӣ аст насабашон? шумо интихоб кардед масасун. ин ҷавобатон низ мутаассифона нодуруст аст. ҷавоби дуруст ин нугуен буд. ва саволи чаҳорум барои шумо пешниҳод шуд. савол чунин буд. дар Бейрут, пойтахти Лубнон, биное мавҷуд аст ва гуфтем ин бино дар тамоми Лубнон тунуктарин ба ҳисоб меравад ва чунин ном доштани он дар натиҷаи баҳси ду бародар барои як порча замин сурат гирифтааст. он порчаи замине ки албатта меросӣ буд ва мо вариантҳоро барои шумо пешниҳод намудем. шумо интихоб кардед шикоят. ин ҷавобатон воқеан ҳам дуруст аст. ин шикоят буд. воқеан ҳам дуруст аст. ташаккур. саволи охирон барои шумо пешниҳод шуд ва савол чунин буд. соли 1993 аз ҷониби Род Стюарт дар соҳили Капакабана дар Рио-Ҷанейрои Бразилия консерти ройгон нишон дода шуд ва мо гуфтем ки шумораи тамошобинон то андозае зиёд буд ки то ҳол ин ҳолат дар ягон барномаи консертӣ такрор нашудааст, рӯй надодааст. ва шумо вариантҳоро пешниҳод кардем барои шумо. шумо интихоб намудед зиёда аз 4 миллион нафар. дуруст аст? ин ҷавобатон низ воқеан ҳам дуруст аст. зиёда аз 4 миллион нафар буд. ташаккур барои иштирокатон барои посух гуфтан ба саволҳо ва тамошобинони азиз, аз 5 саволе ки мо ба иштирокчии таҳти рақами 1 пешниҳод намудем тавонистанд ба 2 саволи мо ҷавоби дуруст гардонанд, яъне 3 ҷавоби нодуруст ва 2 ҷавоби дуруст доштанд. ташаккур. ва инак тамошобинони азиз, мо саволҳои навбатиро ба иштирокчии таҳти рақами 2 пешниҳод менамоем. бо мо бошед. тамошобинони азиз, мо мегузарем ба қисмати дигари барномаамон ва саволҳои навбатиро ба иштирокчии таҳти рақами 2 Нуриддин Камолов пешниҳод мекунем. Нуриддин, шумо омода ҳастед? бале. омода бошед. пас таваҷҷӯҳ ба саволҳое ки мо барои шумо омода кардем ва пешниҳод мекунем. дар Дубай соҳибони мошинҳо кӯшиш мекунанд ки рақамҳоеро харидорӣ кунанд ки нархи гарон доранд. нафароне ки рақамҳои қиматро харидорӣ мекунанд сарватманд будани худро нишон медиҳанд миёни дигар нафарон. рақамҳое ки арзишашон баланд аст ба чанд миллион доллар баробар аст? а 10 миллион доллар,
варианти бе $12 миллион ва варианти охирон ба $14 миллион. $14 миллион. $14 миллион ба андешаи шумо. саволи дигар барои шумо пешон мешавад. таваҷҷӯҳ ба савол. шумо ягон маротиба дар дохили нақлиётҳои ҷамъиятӣ махсусан автобус ва троллейбус нишастем? бале. аҳамият доден ҷойҳои нишасти онро чӣ бале. аст? аҳамият доден. хуб, курсиҳои автобусҳо ва троллейбусҳо, оне ки нақлиётҳои ҷамъиятӣ ҳастанд, аксар вақт бо матоъҳои рангоранг муҷаҳҳаз карда мешаванд. яъне ҳамун курсии нишаст вақте ки шумо аҳамият дода бошед, рангҳои омехта дорад. зарду, сабзу, кабуду ҳар гуна ранг дорад. хуб, ба фикри шумо сабабаш дар чӣ аст? барои чӣ чунин рангҳои гуногун доранд? А. Ягон сабаб надорад, танҳо як идея аст. варианти дигар, доғҳое ки мерезанд кам ба назар расанд. ва варианти дигар, диққати мусофиронро ба худ ҷалб кунанд ҳамон курсиҳо. кадоме аз ҳамин вариантҳо ҷавоби дуруст аст? доғҳое ки мерезанд кам ба назар аст. яъне доғҳое ки мерезанд кам ба назар расанд ба нишаи шумо. ҳамин аст? бале. саломат бошед. ва дар баробари он ки мо саволҳоро пешниҳод мекунем, тамошобинони азиз, шумо низ имкон доред ба саволҳои мо ҷавобҳои худро пайдо бикунед ва албатта мо вақте ки ҷавобҳоро барои шумо иброз медорем, баъдан хулоса мекунед ки кадом ҷавобатон дуруст буд ва кадомаш нодуруст. саволи севум пешниҳод мешавад ба иштирокчии таҳти рақами 2 Нуриддин. савол чунин аст: вақте ки киштӣ ғарқ мешавад, аз рӯи қоида аввал бояд кӣ ё ин ки чӣ наҷот дода шавад? аввал бояд занону кӯдакон наҷот дода шаванд. варианти дигар, заврақҳои эҳтиётӣ. ва варианти охирон, онҳое ки ягон ихтисос доранд, ягон касбу кор доранд. варианти А, занҳо ва кӯдакон. яъне ба андешаи шумо аввал бояд занону кӯдакон наҷот дода шаванд. бале. иваз намекунед ҷавоб? не. саломат бошед. шояд нафароне ки ягон ихтисос доранд? не, варианти А, занҳо ва кӯдакон. занҳо ва кӯдакон. бале. саломат бошед. саволи дигар: он акс аввалин маротиба дар ҷаҳон соли 1965 дар маҷаллаи ҳаёт, яъне Life нашр шуд. Life бо забони англисӣ аст, ҳаёт бо забони тоҷикӣ. бале. ва ин акс чӣ гуна акс буд ба андешаи шумо? А. акси кӯдаке ки дар батни модар буд. варианти дигар, акси калонтарин корд дар ҷаҳон. ва варианти охирон, акси яҳудие ки мумиё шуда буд. варианти А, акси кӯдаке ки дар батни модар. акси кӯдаке ки дар батни модар буд. бале. соли 1968 дар Мехико бозиҳои олимпӣ доир гардид ва дар он ҷо Кета Басилио аз Мексика қаҳрамони ин кишвар иштирок дошт. дар ҳамин бозӣ як воқеае рух дод ки ҳамин воқеа бори аввал буд. чӣ гуна воқеа буд ба андешаи шумо? А. чанд варзишгарро ҳангоми бозӣ аз миёни тамошобинон интихоб карданд. варианти дигар, оташи бозиҳои олимпиро барои аввал дар таърих зан фурӯзон кард. ва варианти охирон, дар ин бозӣ ба кӯдакони то синни 10 сола иҷозаи вуруд надоданд. хуб, савол ҷолиб аст ё ин ки душвор аст ё ин ки сода аст? аз ҳамин се вариант кадомаш аст? душвор аст? не? танҳо камтар фикр кардан дар кор. марҳамат. ва бовар дорем ки албатта шумо низ ҷавобҳои худро пайдо намуда истодаед, тамошобинони азиз, ва пешниҳод мекунед. марҳамат. варианти Б. варианти дуюм, оташи бозиҳои олимпиро бори аввал дар таърих зан фурӯзон кард. бале. ҳамин аст ба андешаи шумо? бале. ташаккур барои шумо. саломат бошед. ва тамошобинони азиз, айни замон мебинем ки иштирокчии таҳти рақами 2 Нуриддин ба чанд саволи мо ҷавоби дуруст гардониданд. бо мо бошед. инак тамошобинони азиз, мебинем ки иштирокчии таҳти рақами 2 ба чанд саволи мо ҷавоби дуруст гардонид. саволи аввал барои шумо пешниҳод шуд: дар Дубай соҳибони мошинҳо кӯшиш мекунанд ки рақамҳоеро харидорӣ кунанд ки нархи гарон доранд. гуфтем нафароне ки рақамҳои қиматро харидорӣ мекунанд, сарватманд будани худро миёни дигар қишри ҷомеа нишон медиҳанд. ва мо гуфтем ки аз ҳама
рақамҳои гаронтарин ба чанд миллион доллар баробар аст ва шумо интихоб кардед варианти охирин 14 миллион доллар. бале. ин ҷавобатон воқеан ҳам дуруст буд. воқеан ҳам дуруст буд. ин 14 миллион доллар буд. саволи навбатӣ барои шумо пешниҳод шуд ва гуфтем ки курсиҳои автобус ё ин ки троллейбус яъне нақлиётҳои ҷамъиятӣ вақте ки мо менишинем агар аҳамият дода бошем рангҳои гуногун дорад ва мо гуфтем ки сабабаш дар чи аст, барои чӣ матоъҳое ки дар курсиҳо насб карда шудааст рангҳои гуногун дорад ва вариантҳоро пешниҳод намудем. шумо интихоб кардед варианти дуюм доғҳое ки мерезанд кам ба назар мерасанд, не бо ҳамин мақсад ба фикри шумо пешниҳод шудааст ва ин ҷавобатон низ воқеан ҳам дуруст буд. ташаккур барои шумо. саволи дигар бароятон пешниҳод намудем. вақте ки киштӣ ғарқ мешавад аз рӯи қоида аввал бояд чӣ ё ин ки киҳо наҷот дода шаванд гуфтем. шумо интихоб кардед аввал бояд занону кӯдакон наҷот дода шаванд. бале. ин ҷавобатон низ воқеан ҳам дуруст аст. ин ҷавобатон низ воқеан ҳам дуруст аст. ин аввал бояд вақте ки киштӣ ғарқ мешавад занону кӯдакон бояд наҷот дода шаванд. саволи баъдӣ барои шумо пешниҳод шуд. гуфтем он акс аввалин маротиба дар ҷаҳон соли 1965 дар маҷаллаи ҳаёт яъне Life нашр шуд ва ин акс чӣ гуна акс буд? шумо интихоб кардед акси кӯдаке ки дар батни модар буд. ин варианти аввал буд дар ҳамин савол ва ин ҷавобе ки шумо интихоб намудед дӯсти азиз воқеан ҳам дуруст аст. ташаккур. 4 ҷавоби дуруст доштем ва ҳоло як саволи дигар аст. ман мебинам ки ҷавобтон дуруст аст ё на. саволи охирон барои шумо пешниҳод шуд. соли 1968 дар Мехико бозиҳои олимпӣ доир гардид ва дар он ҷо Кета Басилио аз Мексика қаҳрамони кишвар иштирок дошт. дар ҳамин бозӣ як воқеае рух дод. гуфтем ки дар таърих бори аввал буд ва ин чӣ воқеа буд? шумо интихоб кардед бозам варианти дуюм оташи бозиҳои олимпиро бори аввал дар таърих зан фурӯзон кард. офарин барои шумо. аҳсан. ин ҷавобатон низ дуруст буд. воқеан ҳам ташаккур барои шумо ва тамошобинони азиз аз 5 саволе ки мо ба иштирокчӣ таҳти рақами 2 Нуруддин пешниҳод кардем ба ҳамаи саволҳои мо ҷавоби дуруст гардонидан. аҳсан. ва ҳоло ин ғолиб ё мағлуб будани шуморо нишон намедиҳад. барои чӣ? барои он ки як иштирокчӣ дигар ҳаст ва дар сурати он ки агар ба ҳамаи саволҳои мо ҷавоби дуруст гардонад албатта ба шумо боз саволҳои иловагӣ пешниҳод мешавад. хуб, иштирокчии таҳти рақами 3 Малика Давлатзода шумо омода ҳастед? бале. ва тамошобинони азиз мо баъд аз чанд лаҳза саволҳои навбатиро ба иштирокчии таҳти рақами 3 пешниҳод мекунем. таваҷҷӯҳ ба саволи аввал. аз моҳи ноябри соли 1941 дар Иттиҳоди Шӯравӣ хуб як намуд андоз буд аз даромади умумӣ танҳо 6%-ро яъне 6% ташкил медод ва шумо мегуфтед ки ин чӣ гуна андоз буд? барои чӣ буд ҳамин андоз? а. барои бефарзандӣ. варианти дигар барои нафароне ки сигор мекашиданд. варианти А барои бефарзандӣ. барои бефарзандӣ ба андешаи шумо. саволи дигар баротон пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ ба савол. кадоме аз ин фанҳо ҳамчун илми нав навгониҳои технологияҳои гуногунро меомӯзад? а. сервис технология. варианти дигар нанотехнология ва варианти баъдӣ корпоратехнология. варианти Б нанотехнология. нанотехнология ба андешаи шумо. саволи дигар барои шумо пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ ба савол. аввалин ширкатҳои суғурта дар кишвари Англия таъсис ёфтааст ва онҳо ба коҳиши талафот аз сӯхтор манфиатдор буданд. аввалин дастаи гурӯҳҳои сӯхторхомӯшкунӣ дар Англия кадом сол таъсис дода шудааст? а. соли 1722. варианти дигар 1750 ва варианти баъдӣ 1825. варианти дуюм соли 1750. соли 1750 дуруст аст? саволи дигар барои шумо пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ ба савол. баландтарин парвози ҳавопаймо 37650 метрро ташкил додааст ва ин рекорд дар соли 1977 аз ҷониби як пилоти шӯравӣ анҷом дода шуд. худи ҳавопаймо чӣ гуна ҳавопаймо буд? а. ҳавопаймои шахсӣ. варианти дигар ҳавопаймои низомӣ.
ва варианти охирон ҳавопаймои сайёҳӣ. ҷавоби ман ҳавопаймои низомӣ. саволи охирон барояшон пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ ба савол. Николай Пирогов дар давоми ҳаёти худ бисёр ихтироъоти муҳимро ба амал овард, ки аз он ҳамарӯза духтурони на танҳо Федератсияи Россия, балки тамоми ҷаҳон истифода мебаранд. яке аз ин се чизро ӯ ихтироъ намудааст. чӣ аст? а. дасти сунъиро, варианти дигар гипсро ва варианти охирон дастгоҳи нафасдиҳии сунъиро. гипсро ихтироъ кард. гипсро ихтироъ кардааст ба андешаи шумо. дуруст аст? тамошобинони азиз, инак мо 5 саволро ба иштирокчии таҳти рақами 3 Малика Давлатзода пешниҳод намудем ва ҳоло мебинем ки чанд ҷавоби дуруст доштанд. саволи аввал барои шумо пешниҳод шуд. аз моҳи ноябри соли 1941 дар иттиҳоди шӯравӣ як намуд супоридани андоз вуҷуд дошт, ки аз даромади умумӣ 6%-ро ташкил медод ва ин чӣ гуна андоз буд гуфтем? шумо интихоб кардед барои бефарзандӣ, андоз барои бефарзандӣ. дуруст аст? ин ҷавобатон воқеан ҳам дуруст аст. ҷавобатон дуруст аст, ин андоз барои бефарзандӣ буд. саволи дигар барои шумо пешниҳод шуд. кадоме аз ин фанҳо гуфтем ҳамчун илми нав, навгониҳои технологияҳои гуногунро меомӯзад? шумо интихоб намудед нанотехнология. бале. ва ин ҷавобатон воқеан ҳам дуруст буд. воқеан ҳам ин нанотехнология аст. саволи баъдӣ барои шумо пешниҳод намудем. аввалин ширкатҳои суғурта дар кишвари Англия таъсис ёфтааст гуфтем ва онҳо ба коҳиши талафот аз сӯхтор манфиатдор буданд ва мо дар мавриди аввалин гурӯҳи аввалин дастаи сӯхторхомӯшкунандагонро гуфтем дар Англия ба кадом сол рост меояд? яъне аввалин даста кадом сол ташкил дода шуд? шумо интихоб кардед соли 1750. дуруст аст? ин ҷавобатон мутаассифона нодуруст аст. ҷавоби дуруст соли 1722 буд. хоб, ташаккур барои шумо. ҷавоби дуруста фаҳмидед? бале. саволи баъдӣ бароятон пешниҳод шуд. баландтарин парвози ҳавопаймо 37650 метр аст гуфтем, ки ба китоби рекордҳои Гиннес шомил шудааст ва ин соли 1977 буд ва ин амал аз ҷониби пилоти шӯравӣ анҷом дода шудааст ва мо гуфтем ки худи ҳавопаймо чӣ гуна ҳавопаймо буд. вариантҳоро пешниҳод намудем. шумо интихоб намудед ҳавопаймои низомӣ. дуруст аст? ва ин ҷавобатон низ комилан дуруст буд. воқеан ин ҳавопаймои низомӣ буд. саломат бошед. саволи дигар бароятон пешниҳод намудем. Николай Пирогов дар давоми ҳаёти худ бисёр ихтироъоти муҳимро гуфтем ба амал овард, ки аз он ҳамарӯза духтурони на танҳо Русия, балки тамоми ҷаҳон истифода мебаранд ва яке аз ин се чизро гуфтем ӯ ихтироъ кардааст. ва вариантҳоро пешниҳод намудем. шумо интихоб намудед гипсро. ин ҷавобатон низ воқеан дуруст буд. ин гипс буд. ва тамошобинони азиз, ба Малика Давлатзода мо 5 савол пешниҳод намудем. тавонистанд 4 ҷавоби дуруст ва 1 ҷавоби нодуруст дошта бошанд. баъд аз чанд лаҳза мо ғолиби даври аввалро ба шумо муаррифӣ мекунем. ба мо бошед. инак тамошобинони азиз, қисмати охири барномаи донишвар аст ва мо ғолиби даври аввалро бароятон муаррифӣ мекунем. дар умум мебинем ки аз се иштирокчие ки мо даъват кардем, кадоме аз инҳо ба даври дуюм роҳ ёфтанд. иштирокчии таҳти рақами 1 Мафтунаи Мирзомуддин 3 ҷавоби нодуруст ва 2 ҷавоби дуруст доштанд. иштирокчии таҳти рақами 3 Малика Давлатзода аз 5 саволе ки барояшон пешниҳод шуд 4 ҷавоби дуруст ва 1 ҷавоби нодуруст доштанд. ва ҳамин гуна иштирокчии таҳти рақами 2 Нуриддин Камолов бо пайдо намудани 5 ҷавоби дуруст ба даври дуюми барномаи донишвар роҳ ёфт. табрик, як қарсак. саломат бошед. ташаккур. хуш омадед ба барномаи мо. ташаккур барои омаданатон ва ман табрик мегӯям шуморо Нуриддин барои ба даври дуюм роҳ ёфтанатон. хуб, марамат, мо андешаҳои шуморо мешунавем ва мегуфтед ки барнома чӣ гуна буд, кадом савол душвор буд, умуман писанд омад ё не? иштирокчии таҳти рақами 1. бале, ба ман хеле барнома писанд омад. саволҳои ҷолиб буданд ва мехоҳам дар оянда бисёр ҳамин хел барномаҳо пешкаш шавад. саломат бошед. шумо иштирок мекунед мин баъд соли Бале. оянда?
саломат бошед. Ташаккур. хуб, марҳамат. Нуриддин, шумо чӣ гуфтанӣ ҳастед дар охир, ҳамчун як иштирокчӣ, ҳамчун як ғолиби даври аввал? Кадом савол душвор буд? панҷумги савол. саволи панҷум. яъне аз оне ки ба даври дуюм роҳ ёфтед, шумо хурсанд ҳастед ё ки баръакс? бале, хурсандам. хурсанд ҳастед. маълум нест хурсандиятон. чӣ камбудӣ дошт барнома? камбудӣ надошт, ҳамаш соз буд. камбудӣ надошт. саломат бошед. хуб, иштирокчии таҳти рақами 3, марҳамат. ман роҳ афтоданӣ ҳастам ки ба даври дигар нагузаштам. кӯшиш мекунам ки аз солҳои дигар дар чунин барномаҳо иштирок карда боз сазовори ҷойҳои намоёнро гардам. саломат бошед. ташаккур. ман барои ҳарфи шумо барор мехоҳам ва аз иштирокчии таҳти рақами 2 Нуриддин Камолов хоҳиш мекунам ки ба даври дуюм шумо ҷиддӣ омода шавед. хуб, зеро дар даври дуюм хуб рақибонатон на танҳо хонандагон аз муассисаи худатон, балки аз дигар муассисаҳо мешаванд ва шумо бо ғолибони даври аввал дар даври дуюм, яъне бо дигар муассисаҳо рақобат мекунед. хуб, ташаккур барои шумо. ман бароятон барор мехоҳам ва бовар дорам ки албатта литсее ки дар он ҷо таҳсил намуда истодаед бо баҳои хуб ва аъло ба итмом мерасонед, касби дурусти худро интихоб бинамоед ва дар оянда як нафари соҳибкасб хоҳед шуд. бароятон барор. ташаккур барои иштирокатон. тамошобинони азиз, ин буд шумораи дуюми даври аввали барномаи Донишвар дар соли ҷорӣ. ва бовар дорам ки шумораи навбатии барномаи мо писанд омад барои шумо ва бо иштирокчиёни нав дар шумораи сеюми даври аввал вомехӯрем. то шумораи навбатии Донишвар, сиҳатманд ва хонобод бошед. хайр.